ассалому алайкум дӯстони азиз, инак дасти навбатиро аз рӯи талаби хонандагон, аз рӯи талаби шогирдон мегузорем. ин омӯзиши Microsoft Office Excel. чунки ки дар дарси гузашта амалҳои тар, ҷамъ, зарб, тақсимро гузашта будем, акнун вобаста ба ҳамин амалҳо ягон мисоли рӯзгорро дида мебароем. фарз кардем мо мехоҳем ки як ҳафтаина хариди хонаро чи расходашро ҳисоб кунем. яъне сарфи як ҳафтаина харид ки дар мо чӣ қадар маблағ мешавад. бигзор мо дар дарсҳо гузашта будем, толибон талабаҳо ба мо пешниҳод кардем ки як видеоурокро ба мо чи партоянд. акнун бо диққат бошед, ҳамин видеоро мегузорем. яъне аввал таблиса месозем, дар таблиса ҳамон хариди хонаро ҷойгир мекунем, ана баъд онҳоро зарбу тақсим ҷамъ карда дар итоқ дар натиҷа чӣ қадар расход шуд, чӣ қадар сарфа шуд, онро дида мемарем. бигзор якум сутунча бояд нумератсияи маҳсулотҳо бошад, дуюм сутунча номи маҳсулот бошад. бигзор мана якум нумератсия, дуюм чунки номи маҳсулот сал зиёдтар мешавад, бинобар ман васеъ карда истодам хоначаро, ячейкаро чунин тарз чӣ мекунанд, васеъ мекунанд. яъне мушро дар Microsoft Office дар хатҳо буд, лекин дар Excel бошад, дар ин боло қабида васеъ карда мешавад. вақте ки мушро ба мобайни 6-7 мебаред, ин хел ҳолат пайдо мешавад. шумо метавонед мушро ҷиқида зер карда ба тарафи дасти рост кашор кунед, ин чи васеъ мегардад. ана хел гуфтем якум нумератсия, дуюм номи маҳсулот, сеюм миқдор. бигзор бошад миқдор. сеюм хоначумо бошад чи? бояд барои фаҳмиш менависем. бигзор ин бошад нумератсия бошад, номи маҳсулот бошад. бигзор камтар чӣ мекунем? шрифтро калонтар мекунем, шаyd барои шумо бинотар шавад. калон кардани шрифтҳо низ омӯхтед, чӣ тавре ки дар Word Office ҳаст, дар Excel низ калон кардани шрифт чунин аст. акнун бинед дар навиштаҷоатҳомо аз ячейка чӣ шуд, берун шуд. барои ин мо падгон мекунем, яъне қабла қишора мекунем, васеъ мегардонем ки дар ячейка чӣ ҷойгир шавад. чунки ҳар як ячейка ин хосияти худро дорад, яъне ин ячейка ба ин ячейка чӣ омехта нагардад. дар Excel чунин аст, ҳар як ячейка ин чӣ қонунҳои худро дорад. бояд ягон чизро нависед, аз ячейка чӣ набарояд, дар дохили ячейка монад. дуюм бошад чӣ? миқдор, яъне миқдори маҳсулот. сеюм бошад чӣ? воҳиди ченак мекунем, чунки дар вақти дар Excel гузоштани формула ин бояд ин рақами мондагии мо 1, 2 ё 3 бояд без ченак бошад, яъне килограмм дар оқибаш нависта нашавад, чунки дар вақти формула гузоштан ин воҳиди ченак барои мо халал мерасонад. бинобар ин мо воҳиди ченакро ячейкашро чӣ ҷудо мекунем. бигзор бошад анакнун чӣ? нарх бошад. нарх. баъд чӣ бошад? сумма, яъне ҳосили зарби миқдор ва нарх дар натиҷа чӣ? сумма ҳосил мешавад. акнун вобаста ба миқдори маҳсулот чӣ қадаре ки хоҳем, ҳамин қадар строкаҳоро барои худомон ҷудо карда мегирем. акнун дар Excel, дар Word Office Excel гузоштани чи таблиса бениҳоят осон аст, чун барои он ки дар инҷо хонаҳош худаш кашида шудагӣ аст, мо фақат ҳамин хоначаҳоро виделет мекунему, ҳамашро чи ба таври автоматикӣ кашф мегӯем, худаш мекашад. дар куҷо? дар ин функсия граница. се границаро зер мекунем, дар натиҷа ҳамин хоначаҳо худаш мекашад. мебинед ба ҳама ҷоаш чи инаш не он границе ки се границе нависта шудааст, инро зер мекунем. ана бинед дар натиҷа худаш ба таври автоматикӣ чи
اینها пайдо шуд. Нумератсияро мегузорем. 2 боз 3 гузошта равим ҳам мешавад, лекин як чиз аст дар инҷо, як кори осон аст. ин таблиси Excel бисёр доно аст, чунки як командаро бо вай ишора кунед ва худаш давомашро мекунад. барои ин чӣ ишора мекунем? мо ишора карда мегӯем ки ба чеки Excel ҳамин яки дуро бо тартиб худа дар поён ҷойгирӣ кун мегӯем. барои ин чӣ? барои ин яку дуро видолят мекунем, мушро зер карда ба кунҷа ки ин кунҷаашро зер мекунем, расми плюсик пайдо мешавад, яъне ҷамъ, ишораи плюсик, ишораи ҷамъ пайдо мешавад. баъд бо муш зер мекунем, ба поён чекашора мекунем, ба таври автоматикӣ худаш нумератсия мекунад. ана бинед худаш ба таври автоматикӣ чӣ кард? Нумератсия кард. ана ду номи маҳсулоти мегон хариди хонаро менависем. бигзор дар ин сарафа дар инҷо чӣ бошад? хариди ҳафтаинаи чӣ? хона. ана имони маҳсулотро мегузорем. бигзор бошад чӣ? орд. задана медиҳем ки дар инҷо чӣ шрифти каломона ақаллан 14 ана 18 бигзор бошад, 18 орд. равған аввал маҳсулотҳои зарурии рӯзгорро менависем. орд, равған бигзор бошад, гӯшт бошад, сони чӣ бошад? тухм бошад. боз чӣ заруртар? орд заруртар, равған заруртар, гӯшт заруртар, тухм заруртар, сабзӣ заруртар барои ош, пиёз заруртар, сабзӣ, пиёз, картошка заруртар, бигзор бошад помидор, бодиринг бошад. анакнун боз чӣ? равғани маска, бошад. боз чӣ заруртар чиз? бисёр бошад равғани зағир. донагиҳои испаромда аст. донагиро менависем. бигзор бошад биринҷ. биринҷ. гречка бошад. бигзор гречка. гречка бошад. лубиё бошад. бигзор лубиё овқатро бомаза мекунад. лубиё, гречка, биринҷ, гречка, лубиё. мош бошад. бигзор мош. ҷаварӣ бошад. як шӯли ҷаварӣ мегирем. лубиё, мош, гречка. аз донагоҳ бошад сахат бигзор бошад макарон. макарон. боз чӣ аст? карам бошад барои салат. пиёз гирифтем. спеси бошад бигзор. спеси чӣ мегӯяд? спесиро бо зубони тоҷикӣ чӣ меномад? хушбӯиҳо. хушбӯиҳо меномад. чӣ меномад? хушбӯиҳо. анакнун боз чӣ? харидамо бениҳоят бисёр шуд. расход бисёр шуд намегӯед. хайр. бигзор бошад мурғ. мурғ. гӯшти мурғ бошад. бисёр гӯшти мурғ. хайр. барои гӯшти гӯсфанд бошад камтар. зимистонанда барои хӯрдан лозим. гӯшти мурғ, гӯшти гӯсфанд бошад. хайр. бигзор ягон навод бошад. шакар, қанди сафед. бас расход бисёр шуд. як ҳафтаи харид. бигзор бошад ҳалинга орд. ордро 50 килограмм мегирем. воиди нархи бо нархи килограмм менависем. равған бисёр бошад 5 литр менависем. равған бошад 1 то менависем. хай бисёр 5 менависем. воиди 4 литр мегирем. литр. гӯшт хай 2 кило мегирем.
12 kilogram to'xim boshadi. Xay yaktash ro girem chilish. Dona, aynen dona штукаш. Sabzi boshadi. 5 kilogram. Piyozam 5 kilogram. 5 kilogram. Kartoshka 10 kilogram, çünkü kartoshka بسیار расхода мешавад. Ҳама каршка зирбон карш қоқал мехӯрад. Помидорано бошад 1 кило барои салат мешавад. Бодиринг бошад хай 2 килограмм барои салат. Равғани маска хай 2 дона гирем. Дона бай маска ҳаст. Маска равғани зағир хай 1 литр гирем. Барои омехта карда биринҷ ана 3 килограмм, хай 5 килограмм. Гречка хай 2 килограмм мешад. акнун ҳар кас хонаи худаш сиёсати хоҷагидории худашро нигоҳ карда, чӣ расходи хонашро нависад. хай ман примерно тақрибан ҳамин қадари чӣ мегирам харид мекунам. шумо метавонед зиёд ё кам харид кунед. манро сарзаниш накунед ки ту кам хариди ё ту бисёр хариди. манро сарзаниш накунед. ҳар кас ба таври худаш чӣ харид мекунад барои ҷайбаш кислаш нигоҳ карда. карам хай 1 дона мегирам ман, мерасад барои ман. хушбоиҳо хай чанд пачка, аз ҳар намуд 5 намуд хушбоӣ 5 дона мегирам ман. хай аз ҳамаи хушбоиҳо гӯшти мурғ хай 2 кило мегирам ки чӣ қадар гирад. гӯшти гӯсфанд хай 2 кило мегирам. хай навол ман 1 килограмм мерасад. қанди сафеда ки бисёр меравад, 2 кило мегирем. акнун нархашро аз рӯи бозор тахминан мегузорам. манро сарзаниш накунед ки қимат нависти арзон нависти сарзаниш накунед. ман тахминан мегирам нархашро. хай бигзор бора 6 сомон. равған ана 1 литр бошад ана 18 сомон. гӯшт бошад ана бигзор 75 сомон. тухм донабай хай 1 сомону 20 тирҳам бошад. сабзи хай дар чанд сомон бошад тахминан, хай 3 сомон бошад. пиёз ана 2 сомон бошад. картошка нахи қимат аст 4 сомон. помидор ана чанд 8 сомон бошад бигзор. бодиринг ана 7 сомон бошад килош. равғани маслад хай 7.5 сомони бошад 200 граммаш. равға зени 1 литраш чанд сомон, дар ҷои мо 30 сомон. биринҷ ана бошад, биринҷи оши бошад ана 22 сомон. гречка ана фарз карем хай нам чанд сомони 18 сомон будагис. лубиё ана 10 будагис. мош ана 15 будагис. ҷавариам хай нархи мош 15. макарон хай арзон будагис 7 сомон будагис. карам 1 донаш ана тахминан 3 сомон мебарад. хушбои 5 дона 2 сомони метиҳад. ҳамаш кам кам. гӯшти мурғ фарз карем ана наздик ман кадом рӯз харидам чанд килош, қариб 1 килош 40 сомона шуд. бигзор бошад ана килош 40 сомон. гӯшти гӯсфанд ба назарам 90 сомон ҳаст. навот ба назарам 12 сомон ҳаст. қансфед 10 ҳаст бигзор. ана бигзор акнун чӣ кор мекунем? ҳисоб мекунем. ана мо чӣ хел ҳисоб мекунем? миқдори инро ба нархаш зарб мезанем. чӣ мебарад? барои аз рӯи формула тартиб медиҳем. формула чиро? формулаи экзелро. барои ин баробарро меҷиқем. бо муш ба ин тараф зер мекунем. аломати зарбро дар клавиатура зер мекунем. ба мушро ба нарх 6 мезанем. формула чӣ ҳосил шуд? ана формула ин ячейкаро ба ин ячейка зарб зад. дар натиҷа боз клавиши интерро дар клавиатура зер мекунем. ана худаш бо таври автоматикӣ чокар зарб зад. акнун дар инҳо низ татбиқ кунем ҳам мешавад. зарб ва интер. лекин як кори осон аст. чӣ тавр ки дар дарсҳои пешин гуфта будем. аломати плюс ки ҳосил шуд, қапида зер карда бо муш бо дасти чапи муш зер карда бо поён кушол мекунем. ба таври автоматикӣ ин сутунчаро ба ин сутунча ҳамаш чӣ зарб зада мебарад. мана бинед бо диққат. қаблин плюсик пайдо шуд, зер мекунем бо муш бо поён кушол мекунем. рафт.
рафт сар медиҳем. Она бинед худай зарра 2 каре 10 20 1 каре 12 12 2 каре 90 180. Кунем бинем чи як ҳафтаина хариди мо чӣ қадар маблағро ташкил дод. Ҳозир ман маблағро мебинам. Тамом маззаи ман мегирезад расходам. 1218 сомон хариди ман чи як ҳафтаина шуд. Бинед ин фақат барои хӯрдану халос. 3 ҳафта 4 ҳафта дар як моҳ хӯрем гар 1200 сомонӣ 4800 сомон пул барои фақат хӯрок сарф мешавад. Тамом. خیر البته این دوستان برای یاد گرفتن بود. این رو به طور جدی به خود نگیرید. البته این برای یاد گرفتن بود. من تخمینا همه رو دیدم. شما نیست برای خرید خانه خود رو صرف کردن دیدن رسید خود رو انا همین فرمول رو در حیات استفاده برده می شود. این بود در حیات چطور تبلیغی اگزیل رو استفاده برده учёти خانه رسخاد خانه رو دیده برام. نه با ما باشید. خداحافظ تا ویدیوهای آینده.